Mazda Protege Solash 99. Ne holti balon. Коробка механик, CD player. Пробегач 315,000 километр. Мани холти салони қафои мошин. Мотор инжектор, сӯзишвори газ бензин. Расходаш 10 90-95 мегардад. Раи роста сахта мегардад. нархи мошин 17000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 999 26 97. Chevrolet Cruze Solash 2010. 4 балон дар ҳолати хуб. Чор электре. Коробка автомат. CD player, монитор, борт компьютер. این حالت سالانی قفای ماشین در حالت خوب. پرابیگ 143,000 کیلومتر. موتور 1.6 1.0 سوزشواری بنزین. расходаш 70 мегардад. нархи мошин 70,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 727 72 22. Mercedes-Benz Solash 96. 4 балон дар ҳолати хуб. Комплектасияш классик. Ду электре, коробка автомат, CD player, кондиционер пешкош кор мекунад. Пробегаш 243,000 километр. Мани ҳолати салони мошин. Мани ҳолати салони қафои мошин дар ҳолати хуб. мотор 2.2 сӯзишвори дизел. расходаш 8 мегардад. мотораш ҳам дар ҳолати хуб. нархи мошин 40,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 30 1905. боз як номер 92 709 99 37. техасмотиш токе? техасмоти то моҳи августи соли 2023. мошин навбати мо Nexi Solash 96. این حالتی بالون چهار الکتره коробка механик. пробегаш 283,000 километр. این حالتی салони мошин. این حالتی салони қафои мошин дар ҳолати хуб.
мотор 1.6, инжектор, сӯзишворӣ газ, бензин. расходи газ 10 та 80 та 85 сом мегардад. нархи мошин 15000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 608 1933. Opel Combo солаш 2006. چهار балон дар ҳолати хуб. ду электро. салон. коробка механик. CD плеер. این салони қифои мошин дар ҳолати хуб. пробега 32000 километр. мотор 1.6, сӯзишворӣ газ, бензин, газаш евро 4. нав мондагӣ, расход, газкидӣ 10 та 100 та изофа мегардад. чанд пул гуфтасид? чанд пул? нархи мошин 60000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 93 820 16 13. Opel Zafira солаш 2000. 4 балон дар ҳолати хуб. комплектация элеганс. چهار الکتره. коробка механик. CD плеер. пробег 355000 километр. این ҳолати салони мошин. این ҳолати салони қафои мошин дар ҳолати хуб. мотор 1.8 екатек. сӯзишворӣ газ, бензин. газаш евро 4. нархи мошин 50000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 775 31 11. Opel Hatchback endi sotolmayapti. солаш 97. Yo, u endi yukka qolmagan-ku. 4 балон дар ҳолати хуб. ду электро. коробка механик. CD плеер, монитор. пробегаш 162000 километр. این ҳолати салони мошин. این ҳолати салони қафои мошин дар ҳолати хуб. ёдовар мешавем техосмотр ва мӯҳлати сиёҳшиша то марти соли 2020. мотор 1.6, сӯзишворӣ газ, бензин. газаш таблетка. нархи мошин 38000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 848 43 33. Nexi солаш 96. این
حالتی بالون مهلتی سیاه شیشه تا ماه январи 2020 4 الکتره коробка механик пробегаш 287,000 километр вали ҳолати салон мотор 1.6 тезишворӣ газ бензин газаш расходаш 10 тикити сахта мегардад нархи мошин 25000 сом бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 748 02 12 92 748 02 12